дуруди бепоён мухлисони Барселонаи бузург, шуморо дар канали худ, дар канале ки танҳо ва танҳо дар бораи Барселона мегӯяд хушомадед мегӯем. Хуб, инак расидем ба даври охирини Ла Лига, давре ки бурду бохташ барои Барселона ягон аҳамияти хуса надорад. Аммо ин маънои онро надорад ки мо бояд дар ин бора нагӯем. Не, албатта мегӯем ва гуфтиҳо гапо ишо как мегӯем. Селта имшаб расо соати 24 ба вақти душанбеҷон Барселонаро дар майдони худ қабул мекунад. Бале, ҳамон Селтае ки 23 августи имсол расо 100 сола мешавад. Яъне як аср аст ки ин команда дар дивизионҳои гуногуни Испания бозӣ мекунад ва таърихи бозиҳои байниҳамӣ бо Барселона ҳам албатта ба фоидаи Барселона аст ва бо эҳтимоли зиёд ин бозӣ низ чунин ранг мегирад. Аммо дар асл агар чунин шавад, пас капаи Селта дуд хоҳад кард. Медонед барои чи? Гап сари ин ки Селта бо 40 хол дар зинаи 7-уми ҷадвал ҷойгир буда аз Алмерия ки дар хонаи худ хитаферо қабул мекунад, як хол пеш аст ва дар сурати бурд ва бохти Селта дастҳо ҷои иваз мекунанд ва Селта дар қатори сегунаи нокоми мавсим ҷой мегирад. Ана баъд дар ҷашни 100-солагӣ гуфтиҳу гапо биги дига. Албатта бо назардошти он ки Селта дар хонаи худ бозӣ мекунаду Барселона гуфтиҳу гапо ягон мотиватсия надорад, шояд кор ба чени дили дастаи шаҳри Виго ранг бигирад. Аммо туп гирд асту майдон ҳамвор ва ансуфатӣ бошад, на он голзаниро сар кардааст. 100-солагиро ку ҷашн мегирад, аммо намедонем ки дар куҷо. Дар ҳар куҷое ки набошад, мо шуморо дар ин ҷашн даъват намекунанд, аниқ аст. Аммо шояд Жоан Лапортаро мумкин даъват кунанд. Аммо айни замон ин муҳим нест. Муҳим ин аст ки бо ин бозӣ акнун барои Барселона ва Селта ин мавсим хотима меёбад. Пеш аз он ки ба ҳайати эҳтимолии Барселона назар кунем, мехостам гуфтаҳои хавиро нисбати омади Месси баён кунам. Агар дар хотир дошта бошед, дар нашрҳои пешин гуфта будем ки омади Месси мисли рафтан ба милияи опера табдил меёбад. Ана ҳамин қисса қариб ки ҳамин хел ранг мегирад. Шайхҳои араб бошанд ба ин Осиё бо фуро об рехта истоданд. Ростӣ намедонам ки Месси дар қиболи пешниҳоди Ал-Ҳилол истода метавониста бошад ё ин ки на, аммо бовар кунед, пешниҳодам пешниҳод аст да, гуфти бобои ғулом. Гап сари 1 миллиард меравад ки буҷаи даҳо федератсияи футболи олам дар якҷоягӣ мебошад. Бовар кунед, пула беқадриша ҳамиҷа дидем. Ростӣ ҳамин шайхҳои араба намефаҳмам гоҳ гап. Дар мамлакатҳои мусалмонӣ одамон нонро серакопия карда мехӯранду ин мардако барои кайфи худашон 1 миллиард дода Мессиро меоранд ки бо Роналдо муқобилият кунад. Ана ҳамин гуфти бародарои узбек ҳар калага бир хаёлаш ҳамин охи. Хуб, бало ба паси шайхҳои араб биёед сари гуфтаҳои хави дар бораи Месси. Агар омодаи шуниданашон бошед, пас рафтем. Дӯстон, тамошои охирин бозии Барселонаро дар Ла Лига бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳола регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди сеҳрноки мо TG Barca соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Хави Роҷе ба омадани Месси ба Барселона гуфт: мо дар ин бора кайҳо суҳбат кардем ва ӯ ваъда дод ки ҷавоби охиринро ҳафтаи оянда хоҳад дод. Мо дар навбати худ бояд ба ӯ имкон диҳем то қарори лозимаро барорад. Айни ҳол бошад 200 гумону тахминҳо давр мезананд. Дари Барселона барои ӯ ҳамеша кушода аст ва ман боварӣ дорам ки ӯ моро кӯмак мекунад. Чунин як футболбозе мисли Месси ба мо намерасад, гуфт Хави. Албатта аз рӯи ҳадс тахминҳо Лео ҳафтаи оянда ризояти худро барои баргашт ба Барселона хоҳад дод. Пешниҳоди ширкати ӯ дар бозии пешин албатта дар варзишгоҳ дар майдони Камп-Ну гувоҳи ҳамин гуфтаҳо аст. Агарчи Хорхе Месси падари Леоро пешниҳоди шайхҳои араб ором намегузорад. Аммо агар гап сари пул равад, бе ин ҳам Месси яке аз пулдортарин варзишгарони олам ба ҳисоб меравад. Бар тибқи баъзан аз хабарҳо Месси ҳатто барои баргаштан ба Барселона ба поён бурдани маоши худ розӣ шудааст. Фикр дорам Хави кайҳо ҳама чизро медонаду барои яке ҷазир нашудани кор гуфти Игнат Петрович тишина лавид кардааст. Бошад, чаро не? Дар олами футбол мегӯянд ки трансфер хомӯширо нағз мебинад. Мебинем ки хомӯшии Хави ба чӣ оварда мерасонад. Бигзор дар ин бора даҳонашро скотч кунад. Акнун биёед дар бораи ҳайати эҳтимолии Барселона чанд ҳарф бигӯем. Пештоз мегӯям ки дар ин бозӣ Алба ва Бускетс ки бо анҷоми чемпионат Барселонаро тарк мекунанд, дар ин ширкат намекунанд. Гуфтам мумкин ки барои онҳо чемпионат ва баромад дар ҳайати Барса тамом шуд. Дар ин қатор Араухо, Педри ва Балдиам барои ин мавсим аллаке кафшҳои худро овехтанд. Хуб, акнун бо ин назардошт
дошт киҳо имкони баромадан ба майдонро дар бозии охирини мавсим доранд. барои мисол Тер Штеген дар дарвоза, Кунде, Кристенсен, Алонсо ва Серхио Роберто дар хатти дифоъ, Де Йонг, Кейсе ва Гави дар миёнаи майдон ва Левандовски, Дембеле ва Рафиня дар ҳуҷум. инҷо имкон аст ки Фатиҳо Ферран Торрес ҳам аз дақиқаҳои аввал ба майдон биёянд. дар ҳайати умумӣ як ида аз бозингарони ҷавон ҷой гирифтанд ва шояд Хави дар бозии охир ки барои Барселона ягон аҳамият надорад онҳоро барорад. охир чаро не бигзор ба ҷои Левандовски ва Дембеле давидан гиранд. охир ин бачаҳо ҳам дар тори сар санг гирифта намегарданд ку. хулас ана ҳамин ҳайате ки бо эҳтимоли зиёд муқобили Селта ба майдон меояд. албатта барои Хави ки дар соли якуми роҳбарии худ Ла Лигаро гирифт, айни замон масъалаи бурдану бохтан бар Селта масъалаи рақами як нест. ин ягон аҳамият надорад. ӯро албатта омадани Месси ва боз ҷалби чанд бозингари дигар ба даста аз ҳама беш азият медиҳад. бозӣ бо Селта бошад аз рӯи тақвим бояд бозида шавад, аммо ҳадди ақал барои нигаҳдошти чеҳраи худ пеши мухлисон бояд ин бозиро ғалаба кард. вале боз Хави медонаду дави аспаш. мо фақат барои ӯ барсаи ӯ мо барори комёбӣ мехоҳем. аз шумо бошад даъват мекунем ки моро дар Инстаграму Телеграм ҳам бинед. бовар кунед, пушаймон намешавед, зеро мо онҷо пахшҳои мустақимам дорем ки шумо озодона ҳатто аз телефони худ метавонед бозиҳоро тамошо кунед ва дар шаҳру тавзеъи он ширкат кунед. ссилкаи Телеграм ва Инстаграми Барсатижӣ дар описанияи ин видео. озурда набошед ки мавсим тамом шуд. мо гапи мегуфтанӣ дорем ва ҳатман шуморо бо хабарҳои тарутоза таъмин мекунем. барои имрӯз тамом. худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. зиндагӣ ва Барселонаро дӯст доред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.